ҳамон қолаби орзуи мардикория мардуми тоҷик дур кардан дар кор. Просто азобаш ман кашидаги мардикория. Ман 6 моҳ мардикор кардагӣ. Ман намехоҳам ки дига халқам мардикорӣ кунад. Мардикорӣ қатъи ҳаёти фарзанди мо дига намешад. фаҳмиданед, ин намешад. Ва ман накарданам мардикорӣ. ҳозир язнаҳои ман рафта карданад, ҷиянои ман мерад мекунад, ҳамсоям мерад мекунад. Таъсираш ман ба мерасад. Ман дига намехоҳам ки халқам мардикорӣ кунад. Барои ҳамин қадар ба ҳамин сар кардан дар кор аста-аста мактаби якум чӣ вай калаш ба шиданаш дар кор ҳамон талаба ки илм хати пул кор кардан мешад. фаҳмиданед? Ин беҳад чиз заруриш манами. Дуюм чӣ? Вай фаҳмиданаш дар кор ки доно будан выгодно, умный будан выгодно. Илм омӯхтан се равно выгодно. Чебаки хонаш бемерад, падару модараш мегӯяд: "Э китобата мо хел гузғолоя бар биёр. Хез вай замина чобук кун. Хел вай картошка оги, ҳамеқа хондаго чо кардан манад. Тама катабин диплом дорад, мардикорӣ кардан Россия ба." Аку ман як чӣ мегӯм, хонаш ба дигаи чӣ мегӯд. Муҳит ҳамон қишлоқ ҳамон вай дига чӣ мегӯд. Барои ки ҳамон кали вай ба ҷо шуд ки илм омӯхтан, доно будан вай се равно выгодно. Сеюмин чӣ? Вақте ки вай доно шуд, вақте ки донотар шуд, худаш ба бовариш зиёд мешавад. Уверенӣ мебурад. Одаме ки медонад ки роҳи кора, ягон вақт наметарсад. Ман мехостам ки фундамент подсознательно фундамент калиям ба чӯ ба ҷо шуд.